авиаселс дархост намуд ба ҳамаи шумо бирасонем ки тамоми чиптаҳои ҳавопаймоии арзонро ҷамъоварӣ намуданд. муфассал аз ин сомона аз назар гузаронед. шоу барномаи парвоз ва бо меҳру муҳаббати беандоза ба якое ки шумо дуруд мегӯям онафароне ки моро ҳам гӯш карда истодед ва ҳам тамошо доред. меҳрубон зокирӣ ҳастам. Азия плюс ва парвоз мекунем. дар тайёраи мо айни ҳол қарор доранд яке аз ҳунармандоне ки хушсадозоне ки аз санъат хуб огоҳ аст ва медонад дар куҷо чӣ гуна сарояд ва чӣ гуна муносибат намояд. муҳим дар дили дидаи халқ бо ҳама энергияи хосаш, бо таронаҳои шуху ҷаззобаш, бо навгониҳояш, бо клиптаронаҳояш ҷой гирифтааст. ин навбат он нафареро мо даъват кардаем ки ӯ нони устуди санъатро хӯрда ба камол расидааст ва дар майдони санъат ба кулли фарқ дорад. равшан анаев ин навбат меҳмони Азия плюс истиқбол мегирем. айзуни дили дида. равшанҷон хуш омадед. аз дидортон бисёр шод ҳастем. саломат бошед. ташаккури зиёд. хеле хушҳол ҳастем. дар ин лаҳзаҳои пур аз меҳру муҳаббат вақте ки дӯстон якдигарро мебинанд албатта шод мешаванд. мо танҳо ва танҳо мана худатон ҳам медонед бори аввал дида истодем, лекин гӯё ки 1000 сол боз шинос ҳастем. албатта саломат бошед. аввалин бор саломи худро ба кулли шунавандаҳои Азия плюс мерасонам. ташаккури зиёд ки шумо моро даъват кардед. миннатдор ҳастем. Пенҷи Анаев ягона нафаре ки бо имиҷи хосашон, бо ҳамон рақсашон, бо энергияи махсусшон дар дили мухлисони худашон ҷой гирифтанд. Ва модари шумо инро чӣ гуна қабул мекард? ҳолон ки мисол дар тамоми клипҳояшон қариб ки як духтари нав буд, мисол бо духтарҳо бештар мисол дар клипҳо мефаромаданд, умуман бо раққосаҳо буданд. модари шумо чӣ гуна қабул мекарданд? хай модари ман ростига мо хурдсол будем. ман дар ёд дорам синфи 5-6 будам. ҳамон солҳо дар ёд дорам ки модарам бисёр вақто хай рашк мекарданд ку хай ин дар оила мешавад. рашк мекарданд, баъд ба ман мегуфтанд ки ҳамихел мегуфтанд клип мекунам ва дар бо ҳамин хай ин соҳаи санъат аст. ин санъат бояд ҳамихел бошад. айни ҳол дар худ ман мастам. айни ҳол дар худ ман мастам. ҳамун асаре ки падарам гузарондагӣ ҳастанд, асаре ки модарам гузаронданд, ҳамин чизҳо дар ман такрор шуда истодааст. шахсан дар ман ҳамин чихел буд. ҳамун солҳо мегуфтанд ки ба мо мегуфтем ки парво накунед ки ин соҳаи падарамро шумо дуруст қабул кунед. шумо дуруст қабул кунед ки ин кораш аст. кор аст. ин ягон беҳудагардӣ нест. қаҳри карда баромон мерафтам? Не, қаҳри карда намегардам. мешаванд ку хел. шумо ҳамчун кӯдак чӣ қабул мекардед? мисол кӯдако чӣ хел ҳастанд? мисол агар гӯянд ки ана додои ту фалон раққосакати гаштааст, ана фалон ин он. Не, ман ростига қабул мекардед? кӯдак гирия мекунад? ман у вақто музикальни школа мехондам, азизулло шаҳидӣ мехондам. ман тасаввуроти санъатӣ доштам. ҳамон вақто ҳам фикр мекардам ки соҳаи санъат, ман уже медонистам ки оста оста бояд ҳама хел клип кунанд, суруд хонанд, рангу ранг бошанд, як чизое ки кунанд ки мардум да ҷалб кунанд, да кори санъаткор. оста мефаҳмидам. баъд тури ҳамин синфи 6-7 да ман ҳамин чизоро уже дарк мекардам. медонистам ки кори санъат ҳамин хел пеш меравад, накуни намешавад. не ки барои ман як бисёр фарқам намекард. шояд ёш будем. умуман рақсҳои падаратон ба шумо таъсир кардааст? ба шумо маъқул буд? Не, бале. дар хона ҳам ҳама хел оддӣ барои шумо рақс мекарданд? Не, машқ мекард. машқ мекард дар хона, рақсоша дар оина машқ мекард. ҳатто худам низ чӣ мекардам, бо ӯ як-ду движение мешавад ку, ягон движение Майкл Ҷексон мекардану ман тез ёд мегирифтам. лекин Майкл Ҷексони Тоҷикистон. салом бошед. айни ҳол ҳам мисол нафаре ҳастед ки ҳамин хел нигоҳ кунед як одами вазнини пур сабри пур тоқат, лекин ҳамин микрофонро дар даст мегиред ба маҳфил ки баромадед тамоман дигар равшан. хуб, кай оила доштед?
من سال 2020 همین карантин بود ده راستی در چند سالگیتون 26 26 میون 25 و 26 ما بین همین زور برای صنعتکار همسر را چه خیلی انتخاب میکنند شما چه خیلی انتخاب کرده خاصتا برای شما بچه شوخ صنعتکار سوال عجیبه اکا در عقب پوشن تیموس بچه‌تون چیکاره حافظ نه در عقب پوشن میگن اگر خواستگاری روانه نه حافظ نه خیلی خداوند انتخاب رو آورده است که بله نه یکون کس نیست خودتون انتخاب کرده خودم مردا رسیدن خودم چیزی بشود خودم آخرشم خودم اولشم خودم اکنون چیزی که در اویلت شما میگفته که نه اکنون تو نه البته صاحب چند فرزند شدید اکنون حاضر صاحب 2 فرزند خدا را شکر بهترین چند وقت پیش شنیده بودم که اومده یک فرزند دیگرتون نزدیک بود من الکی اومد از پسن 2 فرزند بهترین صاحب 2 فرزند خب با نفرانی که یک جای سرود ایجاد کردید این اقدام ها رو به فکرم خودتون پیش گرفتید مخصوصا خاصتا گنجینه و لطیف که اینها رو مردم ما همچون افریکان میشناسن من افریکانیت بگن خب اینها رو شما پیشنهاد کردید چه خیل شد و سرود رو چه یاد گرفتن در کدام استودیو برده ثبت کردید راستی یک چیز میگویم همین در همین مفکوره همین کار سرود این ایده را خودم من ساختم ده придумать کردم ده فکر کردم همین ایجاد کردم که یک چیزی کنم که برای مردم تاجیکستان شوق‌آور شود اول همین میگویند که اوروسا удивит کند مقصد یک چیز میبینه و واه میگوید که چی خونده است چیکار کرده است باز یگان کیتاییست یا که یگان زبان تاجیکی قط یگان سرود خواند شما چه میشود فرض کنیم اینا عجیب شما نگاه دارید نمیخواید نگاه داره تماشا کردید یگان چی تماشا دارید در تلویزیون تماشا دارید یا که در یوتیوب تماشا دارید که خونده است تاجیکی خونده است بسیار شوق‌آور میشود شما خنده تو یا شوق‌آور میشود که شما را اینترس پیدا میکنند همو مواد درست بعد من فکر کردم که یک سرود کردم و گنجینه را یافتم بعد گنجینه خیلی اینا یک سرود قطعی بسیار خیلی چی میگن شناس شدن بسیار شناس ما بسیار کار کردیم راستی گپ در این ساحه بسیار کار کردم راستی گپ خیلی من حرکت کردم که یک چیزی عجیب شود ده یک چیزی جدید شود که مردم دا یک ناویگاری شود گفتم ده خیلی خدا را شکر با گنجینه جنگی تمام جدا شد یا وقتی همه شو شد که نه رافشان گنجینه گیری و عجیگری کلوب بوده نه من عجیگری کلوب میگم واقعا که ما شو اون وقت خودمون سازدارت کرده بودیم ده حتی تا نامش مونده بودیم اکنون نه اکوا جنگی یگان چیز نیست ما از گنجینه در تاجیکستان در دوشنبه دیگه برای تمام دیگر ایجاد نکردید نه وای خیلی کم تا کارش پیشنهاد نکردید دیگه من اکنون راستی گپ این گپی چی نیست چی میگویند گفتنی هم نیست خیلی اگر که شود میشود در آینده باز خب لطیف فوتبال باز است شما چه پیشنهاد کردید این سرود همین سرود پری اصلا این سرود رو من باید خودم میسراییدم یگان کس اینا خوش نمیشد بعد یک روز خانه رژیسور رفتم درباره وصف کلیپ جای رپ خودم سراییدگی بودم گفت که همیرا گفت یگان رپر خانه گفت چه میشه گفت سوال دادک بعد طرفاس ایده آمد که بیا گفتم یک رپر بیایم افریکانیست باشه با بابا یک خیلی باز یگان چی کردیم و اکنون یافتیم و با بر مردم چه شد خیلی همین هر کس هر خیلی قبول میکنند لیکن نغز برآمد شکر این لطیف فوتبال باز است صنعتکار نیست چه خیلی یاد دادید اکنون در استودیو در استودیو ثبت هست چه یاد دادگیم چیکار کردگیم چی گویا با چه گوید کدام کلمه رو گفته نتوانید اینم ای دختری تاجیک با پیش گفتم میخونه کو به تو دیلم رش
кашида айдараш бод бро наку ба ман мефаҳмам англиси перевод мекунем шаки реш бугу ғеш мегу ғеш мегу духтари тоҷик ба пеш бету дилам ғеш мегуфтам ре мегуфтам равшан ре мегуфтам бисёр кор кардаги ҳастам рости гап хайз меҳнат мекардем қатиш кор кардем аҷоиб чиз баромад муборак шавад раҳмат боз як клипи нав боз як идеи зур Ташаккур. бомба беҳтарин рақсҳои аҷоиб хосатан падаратон ва уман аҳлу оилаи шумоён махсусан аз аввал дар тоҷикистон будагӣ ҳастанд ё аз дигар ҷо омадагӣ ҳастанд дар ин ҷо аслан аз тоҷикистон будам ҳами бобом ҳами момам даже ҳатто бобом дар ҳами ноҳияи ҷиликул вилояти хатлон таваллуд шуданд падарам низ модарам низ мо низ ҳамамон дар ҳамин ҷо киҳо яъне ки дар туркманистон буданд аз не дар туркманистон ҳастанд хештабори амакиём ҳастааст солҳои ҷанг ҳаминҷа ва ё кӯчида рафтанд солҳои 90 чандум солҳо кӯчида рафтагиян ҳамуно ҳастанд тамом фақат хел робита карда меистед ва ё робита мекунанду рафта меоянд ягон бор худатон рафтагӣ ҳастед бале рафтам 2018 сол рафта будам ба Туркманистон Ашқобод ҳозир саломатии падаратон чӣ гуна аст дигар бора аз хавфи садамаю баъдан камтар саломатишон ноҷо шудан ҳарф зада будед ҳозир чӣ хел аст ҳозир худоро шукр хуб ҳастанд на бале дар тӯи маъракаҳо рафта истода бале рақс шуда истодааст охир бале ё катарсус шуда чӣ буд ҳамон хел махсан инҷо ҳама хел оддӣ савол медиҳам махсан шумо менӯшед не сигор мекашед не хоб арӯсбозӣ мекунед не ишда аниқ не аниқ не аниқ не пас шумо чихе артист ҳастед артист вақте ки артист мегӯянд пеши чашми мардум доимо як нафаре ки арӯсбоз аст як нафаре ки сигоркаш аст як нафаре ки менӯшад меяд чаро ин хел аз фикри мардум ба фикратон чаро ин тавр аст ман ба ҳама ин шумо чӣ фикр мекунед не вақте ки артист мегӯянд ҳофизоро ҳама хел фикр мекунанд арӯсбоз фикр мекунанд як девона мегӯянд хел вай мегӯянд санъат чӣ қадар машаққатҳои санъатро уман заҳмате ки сароянда қадар студӣ сабт мераваду заҳмат мекашаду чӣ қадар мубориза мебарад ин чизро идея ҷустуҷӯ мекунад ин чиза уман сарфи назар мекунанду баҳои гӯё ки нов чиз ҳеҷ не омад хон рафт мегӯянд бале дуруст санъаткорро санъаткор дарк мекунад дарди санъаткорро дили санъаткорро санъаткор мефаҳмад халқ намефаҳмад ин чизро аммо мардум фикр мекунанд ки ин сароянда менӯшад ё ки кайфӣ ҳаст ё ин ки ягон хеле ки шумо гуфтед ки арӯсбоз аст ба фикри мардум аммо дар ҳақиқат ин хел нест ку агар ҳама чизро ба фикри мардум монем санъаткор чӣ хел пеш мерафта бошад ягон хел пеш намеравад аз даруни мардум мешавад ки як хел мардум аст ки мефаҳманд бо илм ҳастанд бо фарҳанг ҳастанд тамоми чизро ҷаҳонбинишон дигар ҳастанд ҷаҳонбини одам дигар аст вақте ки илми одам ҷаҳонбини одам мафкураш баланд бошад андешаш мефаҳмад ки ин чиз чӣ ҳаст санъат чӣ ҳаст хӯрок чӣ ҳаст сухан чӣ ҳаст шеър чӣ ҳаст мусиқӣ чӣ ҳаст навозиш чӣ ҳаст ҳатто хурсандӣ туй чӣ ҳаст инами савол да гӯем ина одаме ки андешаш мафкураш ҷаҳонбиниш хуб бошад мефаҳмад дуруст қабул мекунанд на ин ки нодуруст вақте ки мардум ки ҳама хел гуфт як хел одам мешавад ку дилмонда мешавад ку аз гапҳои қабеҳу дигар чизҳо
ҳатто ман ба ин чизҳо аҳамият намедиҳам. ҳатто комментария ҳам намехонам. чизе ҳаст ҳамихи ҳаст. чунки ман санъаткор ҳастам. ман худам эҷодкор ҳастам. кори худамро худам медонам. раҳи рост аст, дуруст аст. ман худам мефаҳмам. як чизе ки хатогии худамро ба ман санъаткор ё он ки одами ягон аз манда боз болотар, мисол чӣ хел гӯям, фаҳмишаш дар ҳамин соҳа баланд бошад, вай одамро ман агар ягон камбудӣ дошта бошум, дар ҳақиқат вай ба ман тасдиқ мекунад ки ҳаминҷо камбудӣ ая, ман қабул мекунам. лекин ҳар як чизе ки мардум мегӯяд, ба он гуфтаи мардум ман ҳама чизро қабул намекунам. агар ки санъаткор ба гуфтаи мардум, ҳар як гуфтаи мардум дар 100 одам ҳар чиз мегӯяд ку, ба ҳар чиз парӣ, ҳар ҷо парӣ, дар ягон ҷош истода намешавад. намесабзи рушд намекунӣ. Номумкин аст ин. эҷод намешавад. Мумкин дар аст. як куҷа хона нишастана дар коротам. хуб, хосатан умуман ҳозир ман эътибор дода истодам, бисёр ҳарфзаниятон, умуман сухангӯиятон бисёр ҷаззоб аст, бисёр як фикру андешаи солим доред. ин аз чи аст? Барои чи шумо ин қадар гапдон? мақсади асосии саволи ман. ба фикри ман мактаба бобаҳои чанд хонага ҳастед шумо? камтар наушникамро бардоштед. ташаккури зиёд. рости гап, ман акнун мактабро музикальни школа хондам. махсуси мусиқӣ ба номи Зиёдулло Шаҳидӣ хондам 11 сол. баъд аз он консерватория хондам. баъдан шаҳри Москва рафта будам, дар он ҷо хондам. ман ба хаёли худам ман гапдон нестам. ман гапдон нестаму ман чизеро ҳаст дарк карда, андеша карда, фикр карда гап мезанам ки ҳақиқат аст. ҳақиқатро мегӯям. охир мегӯянд ку ҳақиқат мемонад. дуруст. гум карда намешавад, гурехтам намешавад. ҳақиқатро фиреб карда намешавад. як нафар агар гӯяд ки ман ҳамин санъати равшанро тан намегирам, вай санъаткор нест гӯяд, шумо чӣ хел ҷавоб медиҳед? барои ман ягон тааллуқе надорад ин савол, ин гап. мисол вай бача санъат надорад гӯяд, чӣ мегӯед? одами санъаткор, медонед, як чиз ҳаст. ман хурдсол будам, дар мактаб муаллимон мо намихе мегуфтанд ки як кор кун, дили халқро ёв. баъд ман шабу рӯз мешиштам, кор мекардам, менавохтам дар вақтҳои солҳои мактабӣ, ба консерватория хондам, ба эҷод мекардам, композиторӣ мехондам, эҷод мекардам. баъд чӣ кор мекардам гӯяд? назар мекардам мардума, шахсан шумора, шахсан дигар каса, шахсан бонувонро, модарҳоро, занҳоро, одамонро, ҳамаро назар мекардам. ҳамино, дили ҳамино чӣ гуна мусиқӣ мехоста бошад? дили ҳамино чӣ хели шеър мехоста бошад? ман як кор кунам ки дили ҳамино чизе мехоста бошад, ҳамон корро ман иҷро кунам. ҳаминро, талаботи ҳаминонро ба воя барасонам ки ман ҳамин чизро эҷод кунам ки ба ҳамино расад, дар дилшон расад ки мехостагии худшона гирад аз санъаткор. ман кофтукови ҳамин даем ҳозирам то ҳоло, аммо ман нарасидам ва намерасам, чунки ҳар рӯз ба дунё одам омада истааст, ҳар рӯз ақидаи одам пеш рафтааст, ҳар рӯз навигарӣ пеш рафтааст. санъат охир надорад, ин як дарёи равон аст. ман ҳозир ин саволро ба шумо додам, лекин инҷо як саволе ба мо расид вақте ки мо анонси барномаро додем ки шумо мавриди ҳамин мавзӯъ, яъне ки санъаткор будан набудан ё ки санъати хубу беҳтарин доштан, бо як санъаткорамон ҷанг кардагӣ ҳастед. Ки? шумо? ман? бале. Не. як гап мегӯям, ака меҳрубон, бахшиши зиёд. дар тӯй ҷанг кардагӣ ҳастед? Не. рафта биёред ҳамон одамро, ки аст? биёред, ба ман бигӯ ки тақати дар тӯй бояд ки шумо баромад кунед, вай ки аст ки аввал вайда навбат метӣ, аввал ман да навбати ҷанг шуда. Не, астағфируллоҳ. ман пасзанӣ шуда. Не.
нахота намегиред. як гап гӯям шумо ба чизе ки ҳаст, ман ҳақиқатро мегӯям. ҳеҷ вақт фаромӯш накунед. асил санъаткор ҳеҷ вақт кинагир намешавад. ӯ ба худ бовар дошта бошад, пеш меравад. агар санъаткор ба касе бахилӣ кунад, дилаш ғараз бошад, медонед барои чӣ ҳамхе пайдо мешавад? чунки ӯ санъаткор ба худаш боварӣ надорад. аввал барои боварӣ доштан чӣ дар кор? санъат дар кор. сароидан гирад, чанд қай месарояд. вай барои худаш, ман барои худам. санъат фарқ мекунад. он одамоне ки ҳаст кинагиранд, ба санъати худ бовар намекунанд. санъаткори асил дар саҳна баъд умрбод меравад, чунки вай асил аст. худованд ҳамон чизро додааст. вай як гирифта ман гирифта наметавонам, шумо гирифта наметавонед. вай ай дасти вай чӣ хел мегиред? дар дили вай ҳаст, дар ақидааш, дар калаш ҳаст. таваллуд кардест вай эҷод кардест ай шабу рӯз. метавонед гирифта? наметавонед. барои ҳамин санъаткори асил мемонад. خب اولین شده شماده از مهربانمون نگاربانو نوشتن السلام علیکم با روشن انایف مهمونی برنامه مهربان عزیز شماتون خوش بود با از پلوس سلام پیام هیچگاه خسته نباشید. روشن انایف میگفتند که ایجادیتشون از کی آغاز گردیده است و اولین سرودشون چی نام داشت یا که تقلید کردند به کسی گفتند؟ خب اولین سال 2019 буд. 2019 буд. аз ҳамон ҷо ман сар кардам ки сурудҳои аввалин суруд бо номи шаҳло буд. суруди шаҳло. камтар хонед ки не? худатон нависта будед матнашро? бисёри сурудҳоро матнашро худатон ҳам менависед? Не, ман як шоир қатъи кор мекунам, устод Нурлои Ориф. устод Нурлои Ориф шеърҳои он касро ман месароям. вай ба ман эҷод мекунад. шумо мусиқиро пешниҳод мекунед ва ҳам мусиқӣ нигоҳ карда менависед? ман як тайёр мекунам, мебарам ва мусиқиро тамошо мекунаду гӯш мекунаду баъд эҷод мекунад. эҷодоти онро ман месароям. саломат бошед. шумодаи дигарамон Шаҳноза навиштаанд ки инқадар энергия аз куҷо дар Равшан Анаев вақте ки дар маъракаҳо маҳфилҳо мебинем бениҳоят дар ҷояш истода наметавонад. аз ин тараф ба он тараф, аз ин тараф ба он тараф доиман рақс мекунад, ҳамаро девона мекунад. ин илҳомро аз куҷо мегирад гуфтанд? ин илҳом аз мардум аст. хуб мардум дар шок. мо як кор кунем ки мардум назар кунад да. акнун хай шоуро дош медоред? шоуам не, дар дил ҳаст ки бо мусиқӣ ором набошад. кор мекунам да. дар мусиқӣ кор мекунам. ҳамин хел истам ба ҳама моман мешавад. не али гӯш кунед. рост ҳамин хел меистам мусиқӣ рафтестам азартна. ин чӣ рест рақси рафтестам ҳамин хел истодаги чӣ хел мешавад ба фикри шумо? чӣ хел мешавад? вай талаб мекунад, ҳамон энергия талаб мекунад, мусиқӣ талаб дорад. агар ягон суруди оромӣ бошад ҳо дуруст намезебад. агар чизе ки талаб мекунад кардан дар кор. ташаккури зиёд барои ҷавоб. шумодаи дигарамон Шоҳӣ навиштанд ассалому алайкум. боре шудааст ки дар ягон тӯи Равшанро фиреб карданд. дар бораи ин гап зананд гуфтанд. хуб мисол ба тӯи маъракаҳо ба ҳар ҷо ба ҳама минтақаҳо меравед. ман бо соҳиби тӯи ҷанг кардед намедонам ҳаққи шуморо надод яго фиреб кард. не акнун ҳамин ҳолато буд дар ҳаёти шумо? рости гап не акнун не ҳолато буд. то ин дараҷа нашудагӣ ягон кас моро фиреб кардагиву чунки мо чӣ хел мардума хизматро буд мекунем, мо чӣ хел бояд моро фиреб кунад? мумкин ягон кас дили шуморо анҷода бошад хел ҳолато мешавад, ҳатто баррандаҳоро мезананд.
Дехак. Дар туйҳо, дар туй ҳама чиз шуданаш мумкин. Дар туй ҳама чиз шуданаш мумкин. Аммо мо босабр ҳастем. зинда бошад, бисёр ҷавоби олӣ. ҳамихе ман баранда, ҳамихе арӯсу домод даромадан ба тахт нишастан, ман ҳамихе микрофонро гирифтаму дуруд гуфтам ки соҳиби той ҳамихе аз пешам гузашт. Баранда кам гап зан гуфтам ки суруд. Гуфтам суруд. ҳамаки ду калима садо дод. ҳамихе баъзан ҳамихе сахт меразад, бовар мекунед. Ман дар тойҳо ҳамихе ҳолатҳо мешавад ки мисол ягон кас умуман аз вақттангӣ ё ман як чикоре кунад ки халал расонада ба шумо, ман нага ҳамин ҳама ба маъқул, як кас ба маъқул не. Мисол ҳамун тойхона ба ҳама ба маъқул, амаки домод ба маъқул не. бояд як кор ки амаки домода давои кунӣ. Ето шӯхӣ аст ку мисол якташ мегӯяд ки лазги хон, якташ орум орум хон мегӯяд, баъд баробари ҳардуш мехонад ки мехонӣ. хоб дигиро хондан мақсад идеи худатон буд ва ё ки ҳама хел сарсари папути хондед ба қавле? Рости гам ин сурди дигидигӣ ина худатон тарҷума кардед? нако шумо гӯш кунед. Ман Фархор туй рафтеста будам. Фархор туй рафте ҳами кӯҳи Норако гузаштум. Гуфт ҳами дигидигиро ман гӯш карда будам. Ин сурди арабский аст. Араби аст. Вай дигидиги амихе мега тамом. баъд ман дар роҳ рафтеста будам, қати бачаҳо амина ман амирӯз туйда бо хонум чӣ хел мешава? Гуфтум дигидиги чӣ хели сурда? Гуфт ҳамкоромон бачаҳо музиканто мешава. Гуфт ва чӣ хел сухан надорад, ту чӣ хел мехонӣ? Гуфт баъд дар роҳ то туйхонаро эҷод кардем дар телефон. вай духтарак чимчи бало духтарак гуфтам эҷод кардем да аз ҳамун образа ҳозир шумо да гуфтестам, ҳамун образа. баъд туйхона рафтем, туй тамом шуд, ин суруда нахондем. як вақт домод омад, ака гуфт барои ман ду суруд бихон. Гуфтам ду суруд гап нест. биромадам асбоба мондум, ҳамура сар кардам. Идеярам ҷой. Як шогирда гуфтам ки сиёмка ки ира сиёмка ки мана дар кор обязательно. Вай аммо илҳом биромад ку ҳамун дар туй. Амҷо мусиқиро бировотам навохтам. Чӣ хеле ки ҳамун момент вдохновление гуфти русо появляялся. Ҳамун момента биромад, ман иҷро кардам суруда сароида аз рӯи текст. Телефонро нигоҳ кардам. Вай духтарак биё бишин дар барак. гуфта хондам. ҳамааш ҳамино аст. омадам хона шаб аранжировка кардам. То сар аранжировка кардам, туғри кардам, ҳама чиз запис кардам. тайёр кардам. як ҷурам омад гӯш кард, гуфт ки ҳамин суруд гуфт хит меша. Гуфт агар бирои гуфт ҳамин хит меша. Гуфт сразу клип кардем, сразу бировардем хел. дили мардум аввал ин чиза дигидиги чӣ хели сурда ин маъно надорад, чӣ хели сурда чӣ гуфтестай? ба ҳама раф оста реклама шуда рафт. худоро шукр ки дар дили мардум ҳамин чиз ҷо гирифт. баъдан туйда ҳамин чиз талаб мекунанд ва мерақсанд, дар туй мерақсанд, шод мегардонад дили мардумро. азиз саҳифаи шуморо бинем, қариб ки ҳамаи наворҳои ҷолибу диданӣ ҳаст, завқи одам меояд. хосатан худатон рақс карда мехонеду, лекин рақси одамонро дида худатон ҳам дар шок меафтед. хосатан кӯдаконро. кӯдакон чӣ хел рақс мекунанд? яхе туй мерам дигидигира бози бор кӯдако ҳозир боз як рақсҳои ёфтагиам ки бовар кунед хандато меояд, завқато меояд. бовар кунед ман дар пеши ваён нолум да. ман мефаҳмам ваё ҳар яке рақсҳо мекунанд дар мусиқи ҳамин дигидиги ҳамин азарт неяйда рақс туйда. як туям акнун як чизи хуша дорада. барои чи айнан ба туй 100% худатонро бахшидед? махсусан консерт дигару дигар не барои чи акнун ман ҳозир гуфтам ку зиндагии санъаткор акай меҳрубон ин аз туй ҳаст. дар мо дар консерт дигар чо мерем иштирок мекунем ҳама чида. просто дар туй 3 соат аз 3 соат дар давоми 3 соат бисёр чӣ карда мешавад ку
як суруду суруд намехонӣ ку. Илҳом ҳар хел шуда мегирад, ҳар ҷода ҳар хел аст. бале. ва баъдан умуман барои консерт кардан шояд ки мо махсусан барои консерт карда даромад ба даст овардан мумкин тайёр нестем. Не, махсусан не. зиёд сарф мекунем ки ба даст оварда намешавад. Маҷбур ягона роҳи даромад ин туй аст. Туй. Чунки дар худамон аз туй аст. саломат бошед. Инҷо смсҳо ҳаст. Анварҷон шумодаи аз меҳрубонумон менависанд. Ассалому алайкум. Акаи Равшанҷон саломат бошед, овостон хаста набошад. Акаҷон шуморо махсусан бо аҳли таксиҳо гӯш карда истодаем. Салом паём мерасонем. Якта зинда хонед гуфтанд ягон сурудатонро. Майлаш. Хуб, марамад. Суруди шух хона, суруди фарқ надорад ман кадом суруде ки ба худатон яқин аст, қарин аст. Пари пари эй пари, ҳалқаҳотаи заргари, чашмакотаи чашми меш, зулфакотаи парпари. О пари пари эй пари, ҳалқаҳотаи заргари, чашмакотаи чашми меш, зулфакотаи парпари. Киртаи танат банотай, лаъли лабат наботай, эй ёри лола рухсор, хушрӯи хандаҳотай. Киртаи танат банотай, лаъли лабат наботай, эй ёри лола рухсор, хушрӯи хандаҳотай. Пари пари эй пари, ҳалқаҳотаи заргари, чашмакотаи чашми меш, зулфакотаи парпари. духтари тоҷик ба пеш, бе ту дилам реш реш, бо нозу бо карашма, биё бо ҳам шавем хеш. кани рафтем. саломат бошед. беҳтарин, саломат бошед. ташаккури зиёд. бисёр пуршавқ аст, пурҷӯш аст, пурхуруш аст. дар ҳама ҳолат энергия хоси шумо маълум мешавад. Дигар шунавандаи аз меҳрубонамон Авазҷон навиштанд. Ассалому алайкум. Равшан Анаев, саломат бошед. Ман санъати шуморо эътироф мекунам ба падари азизу меҳрубонашон. Аз аввал мухлис будам, баъд аз он Равшан дар ҳақиқат санъати падарашро идома дода истодааст. муборак бошад ҳар навгоние ки ту мекунӣ. Мо пайваста тамошо мекунем, клипи нав ва табрик мекунем. Саломат бошӣ. мехостӣ ки бо қадами Қурбон дуэт хонӣ гуфтанд. хайр, саволи аҷоиба. албатта чӣ бале, мисол мо ягон қати акай қадам ягон шоуи нав кунем, бо мешава ки ягон фишкай ягон уже придумад карде сега, ягон фишкаи нав кунем ки боз мардум бо бедор мешаванд. мегӯям инҳо ором наменишинанд. ман худам ҳама хел баҳо медиҳам, мегӯям ҳама хел наварҳои нави шуморо мебинам, мегӯям ҳамин Равшан Анаев ором намешинанд, ягон чӣ карда истоданашон дар кор аст. хоб, Дилафрӯз шунавандаи аз меҳрубонамо менависанд. ба акаи Равшан саломи худамро мерасонам. Саломат бошед акаҷон. духтарҳо ба шумо зиёд менависанд, ба онҳо чӣ ҷавоб медиҳед гуфтанд? ман ҳамчун мухлис ё ки ман дӯст дошта менависам. ман намедонам ба кадом маъни саволро доданд. хуб, ба ман ҳеҷ кас наменависад. ҳеҷ кас наменависад. Ба ман ҳеҷ кас наменависад, чунки дасти ман нест номер. телефон даст. Телефони ман дасти ман нест. Касе аст дар ҳамун коргарда нависта мегирам, худаш медонад. Тамом. Саломат бошед. Ташаккури зиёд. Муҳаммадҷон шумодаи аз меҳрубонамо навиштанд. акаи Равшан Анаевро хеле дӯст медорем. сурудҳоишон дар ҳақиқат шӯху ҷаззоб. дар Федератсияи Русия низ будед? Бале. бисёр маҳфили моро обод гардониданд. аз номи муҳоҷирон ман салому паёми худамро мерасонам. акаҷон ҳеҷ гоҳ хаста набошед. бисёр дӯстон медорем. як суруди модар мехондед, модарҳоро ёд кардем гуфтанд. хоб, ҳамин гуна дар иҷоди шумо ҳаст? Бале. хоб, барои муҳоҷирони азизи мо. майлаш. очаҷон бе ту ғарибам, очаҷон туи табибам, очаҷон бе ту ғарибам,
آچه جان توی طبیبم ماهی شامونم آمد ای یارم بدیلم آمد آچه جان به تو غریبم آچه جان توی طبیبم. سلامت باشید، صدایتون خسته نباشد. قدر شیرین میخونید، قدر شیرین خوشو برآمد. خب دیگر شنونده عزیز مهربانمون رجب‌ها گفتند که السلام علیکم، سلام خودم رو به равшан анаев ва падарашон мерасонам. мо мухлиси ин оила ҳастем, санъаткорони беҳтарин ҳастанд, дар ҳақиқат саҳнаро ба ларза овардагӣ ҳастанд, номашон дар таърих мондагӣ ҳаст. саломи маро равшанҷон ба падаратон расонед. албатта мо дӯстдорашон ҳастем, доимо сеҳат саломат бошанд. нисбати эҷодиёте ки равшан карда истодааст, падараш чӣ назар дорад, чиҳо мегӯяд ба равшан? гуфтанд. аҷоиб саволи аҷоиб гуфта? бале бале, саволи аҷоиб, бисёр саволи хуб. хуб, чӣ гуфтанд? ман як эҷодиёт мекунам, аввал сурудро эҷод мекунам, як бор падарам гӯш мекунад, мегӯям ҳамин суруд чӣ хел аст, фикртона бигин. гӯш мекунад, нағз оҳанги хуб аст, чунки падарам низ санъаткор ҳастанд, лекин номумкин аст, гуфта намешавад ин чизро ки ҳамин суруд хит мешавад. ин чизи беҳад душвор. манам гуфта наметонам. ин номумкин аст. ин дили мардум аст. мардум ира гӯш мекунад, мардум қабул мекунад. ҳамин хел меҳнат мекунӣ, кор мекунӣ, аҷанҷука мекунӣ, аражрока мекунӣ, сиёмка мекунӣ, расход мекунӣ, ҳамаро дараҷаоли мекунӣ, охираш нол мешавад. мардум намешинад дар дилаш. ин хел чизҳо ҳам шудагӣ аст дар санъат. ҳама чиз ҳар рӯз, шояд Равшан Анаев ҳар рӯз суруди хит ёфта наметавонад. номумкин аст ин. ман ҳар рӯз агар суруди хит ёвума, беҳад душвор аст. мешавад ки агар бисёр кор кунӣ, шояд ягон суруде ки мо барои ҳамин кор мекунем ки дар дили мардум ҷой гирад, суруд оҳанг шинад, қабул дорад, гӯш кунад дар тамоми ҷо. мисол ба кадом сурудатон падаратон гуфтанд ки зӯр баровардӣ? не даше ҳамин хешудагӣ, гуфтагӣ ҳастанд ки оҳанги хуб аст, ҳама оҳанга баровардагием ба мардум нагузашт, мардум бисёр гӯш накарданд. ҳамин хелам шудагӣ. лекин санъаткор оҳанги хубае ку, ширинае ку, лекин мардум чиба қабул накард? бисёр қабул карду, чени уне. ё ки сабки шумо камтар тағйир мандигар гуна аст аз сабки худи падаратон? мумкин, чунки чандин сурудҳое ки падаратон иҷро кардагӣ ҳастанд, ҳатто мо мисол аз кӯдакӣ гӯш карда калон шудагӣ ҳастем, ҳамаш қариб ки хит шудагӣ аст. мисол ходабри ватан ҳатто хона ки бошанд ҳам хит шудагӣ аст. мисол ҳатто сурудҳое ки дабри ватан модар буд, ҳатто сурудҳое ки мисол лайло то ҳоло мисол ин суруд садо медиҳад, ё дигар сурудҳое ки махсан эҷод кардагӣ ҳастанд, ҳар якташ мисол хит шудагӣ аст, ба гӯши дили дидаи мухлис рафта расидагӣ аст. мумкин камташ чӣ набошад, равии шумо аз равии падаратон фарқ мекунад? не, албатта равия фарқ мекунанд. як гап аст ки ин хел аста, ҳама суруд шунавандаи худашро ёфта мегирад. ҳама суруд, ягон суруд бешунаванда намемонад. шунавандаи худшо меёвад, гӯш мекардаги худшо меёвад, мухлиси худшо меёвад. ман дар назар дорам ки тамоми Тоҷикистон ин сурудро хит ба назар қабул кунанд. ин чизи осон нест. қабул кардани ҳамагон. ман шумо мефаҳмед, ман 100 нафарро дар назар надорам, миллион, 10,000 одамро дар назар надорам, ман миллион одамро дар назар дорам. ҳама суруд дар назари мардум хуб аст, ширин аст, қабул мекунад, лекин миллион одам қабул кунад, он чиз хит гуфта мешавад. дуруст? дуруст.
вах, чхел бомаза. Нури зулол, вах, кӯдакиҳоям ба ёдам расид. Ба кӯдакони шуморӣ тавсия медиҳам аз меваҳои хуштаъми Тоҷикистон нури зулол бинӯшед. кадом суруди равшан хит ба дараҷаи хит баромадааст? Кадом сурудашро хит ҳисоб мекунад гуфтан? худам кадом суруде ки ман то имрӯз эҷод шудааст? Ман аз ютуб баҳо додед ки нағз гузашт ба қавли худатон. диги мурумтаи хурумта аввал диги сурудро қаблан боз худатон хонда будед пеш аз бо ганҷӣ нахонда? не эбигел не ман худам запис кардам, сабт кардам, дар тӯйҳо худам мехонам. тоқа худам мехонам. пеш аз ин набароварда будед? не аввал ҳамин дует буд, як бора аввал дует буд. аввал диги баъд суруди кайфават баровардам. суруди озарбойҷонӣ буд, забони русӣ хати хондам, ваям нағз қабул карданд. баъд сеюм ҳамин суруде ки хит, шумо хите гуфтед ку дар назар дорем барои худам, суруди мурумтаи хурумта. зур баромада? бале ман шеърҳои халқӣ, як фишкаи бале халқиё, халқ наздик. бале суруд шеър халқӣ, оҳанг смешно, современно, стил фишкаи нав, аҷоиб бо африканка хон ганҷина бисёр хуб, беҳтарин баромадааст. хуб, дигар шунавандаи меҳрубонамон Зарина навиштанд: ассалому алайкум, дӯстдори сурудҳои равшан ҳастам, дар ҳақиқат бисёр шӯху ҷаззоб месарояд. мо агар дар маҳфилҳо даъват карданӣ бошем, равшанро бояд чӣ гуна ёбем? Гуфтам. хуб, чӣ хел аст муроҷиат ба шумо? аммо рақамҳо ҳастанд ку дар ютубу дар инстаграму ҳамон рақамҳо, дар ҳамон продюсер менеҷерҳо тамос мегирад бале бо шумо. хуб, шавандаи дигарамон Бахтиёр навиштанд: ассалому алайкум акаи Равшанҷон, саломат бошед. ҳамаи сурудҳоятонро дӯст медорам. Ягонта аз суруди падаратон хонед? Ягон суруди падаратонро медонед? Гуфтанд. падарамро медонам. кадом сурудашонро дӯст медоред? бисёр хеле мехондам ман дар маҳфилҳо, дар тӯйҳо. хуб, ягонташро хонед? майлаш. марҳамат. мадина ай ҷон Мадина, ёдат кунам доимо ҷонум Мадина, ай ҷон Мадина, ёдат кунам доимо ҷонум Мадина. саломат бошед, ташаккури зиёд. хуб, дар ҳақиқат ҳам аз сурудҳои машҳур аст, бениҳоят ва вуҷуди одамро ба ларза мерад. хел сурудҳо дар мусиқисозӣ ку ҳамто надоред, худатон композитор, бале инқадар мусиқиҳои зебо. ва гап дар сари он аст ки ман дар ҳамин маврид гуфта мегузарам, Равшан Анаев сазовори ҷои аввал гардиданд дар Тоҷикистон, ватани азизи ман, аз рӯи номинатсияи композиторӣ жанри эстради. академи бисёр як асари боқувват, бениҳоят асари зебо буд. оби роғун буд, бо номи оби роғун, мусиқӣ, бениҳоят асари хушрӯ буд, бениҳоят асари зебо. ва дар офаридани асар фақат худатон кор кардед? ман худам кор кардам, бо дар он ҷо устод Зафар Раҳимӣ буданд, ба ман якчанд советҳо медоданд. мегуфт ки инҷа шояд ихе кунам, чӣ хел мешавад, фикроша мегуфт. ҳамин корҳоро мекардам худам, бисёрашро худам кардам, лекин бо фикрҳои онҳо низ, ёрдамҳои онҳо низ бисёр корамро пеш бурдам. саломат бошед, муборак бошад. ҷоиза истодааст охир хел? бале ҳар як бинед гирифтема, диплом ҳамаш ҳаст. беҳтарин. ва он ҷо гап сари он аст ки имзои махсуси пешвои миллат дар он диплом гузошта шудааст ва ин маънои эътирофро дорад, яъне ки дар Тоҷикистон мо чунин композитор дорем. ҳозир чӣ оҳангҳо эҷод карда истодаед? албатта эҷод ҳаст. пӯй шавад эҷод мешавад гӯед. яктун ҳама тарафа кор кардан дар корозир. саломат бошед. шунавандаи дигарамон Наҷмиддин навиштанд: ассалому алайкум акаи меҳрубон, саломат бошед. аз акаи Равшанҷон мепурсидед ки худашон мухлиси кадом сароянда ҳастанд? гуфтанд. мухлис
یک نفر رو بگید. аз куҷо аз тамоми дунё تمام دنیا. як нафарро یک نفر. шояд як нафар بغیر از مایکل جکسون. не ман бисёр خب نولاهایی کی من ایجادیتی کی بیشتر و بیشتر باشه؟ бисёр ман бисёр мепазирам киро хай аввал саронидае ки ба ман бисёртар маъқул аст Таркан аст. чунки либос пӯшӣ идеалист стил прическа жанр движения ҳама тарафа زور. маъқул. ترکن یعنی کی؟ О. سلامت باشید. خب از رایدی دوست داشتهاتون سرود میخونید؟ یکم سرودش رو میدونید پس؟ کیا Тарканро بله. یه تا بود که مخصوصا واه میکرد که یک عجایب سرود بود. кумошколана элемата ототото мунтана чаккалати акнума забони туркини намедона сингиттин мен кара yola nyumdan чигара яклум бусту дуала якаларсам мегад ку عجایبه؟ عجایب برام دیگه است. خیتی جهانی است. ва хити ҷаҳонӣ аст در حقیقت و بسیار خیلی زیبا جهانی برام است. دیگه است. خب شنونده دیگرمون منیژه بانو نوشتن السلام علیکم اکای رفشان جان شماتون خوش بود خوش آمدید به برنامه پرواز. خب اکای روشن در اویلهشون رشک هست من اویلهشون چیکونه مناسبت دارن گفتن. خب бале мешавад рашк ҳаст чӣ бар берашк зиндагӣ намешавад عادت کرده رفتیم گوید. не акнун берашк مگه گوی خیلی میگفتند گوید که همین من تا کی همین خیلی زندگی میکنم گفت بچه‌م گوش کن تو 40 سالگی تو همین خیلی زندگی میکنی بعد 40 سالگی تمام میشن همین خیلی غربت و همش همین خیلی ناز میشه میگه نه بعد عادت کرده میره میگه مانند همه چیز مانند است عادت کرده رفتیم گوید. не акнун чӣ гӯям дар оила дар хушбахтӣ дӯстдорӣ бошад ин рашк ҳаст берашк зиндагӣ намешавад чунки ҳамин рашк ҳаст ки одам камтар хча чӣ аст мекунад раҳша туғрӣ мекунад рашк набошад ҳар ҷо рафта мегирӣ сарада куҷои омад کمتر یک سرحد میگذارد که نه چارچوبه میگویند نه سر ما میگیره دیفته نه اکنون سر نه ما یک دیگر فهمی نه ما با اویلم یک دیگر فهمی میکنیم چی گویم من چیزی کاری میکنم که من با اویلم میفهمونم که این ساحه من است من یگان جا نمیرم کجا روم گشته باز نمیشوه سحریه با گجا میام من خانه میام گجا میام با خانه میام رفتن مرا نظر نکن این کاری من است. بهترین سلامت باشید. و این نفران رو در عالم صنعت جانفدا میگن که طور و پودشان رو هستیشان رو و تمام زندگی و حیات و هر دقیقه و هر ثانیهشان رو برای صنعت بخشیدن و در راه صنعت حتی لازم باید جان نثار میکنند. با استاد پنجی انایف با فرزند ایشان رفشان انایف که ادامه دهنده کار ایشان هستند و امروز در جاده صنعت قدم های استوار گذاشته ایستادند. برار موفقیت و باز هم چیکاری که گفتید خیلی سرودهای بهترین رو انتظار میمانیم. من باوری دارم که بسیار روشن ملت دوست هست. همه ملت ها رو احترام میکنند. نابسته از دین، نژاد، من علاقه چند سرودها رو با دیگر ملت ها خواندند و ممکن آینده با هندوستانی ها، خیتایی ها با همه عرب شما کو شما یک چیزا میدونید میتونید برای همین استفاده. سلامت باشید. از دیدارتون بسیار شاد هستیم. در ادامه همیشه پیشرفت باشید و هیچگاه خسته نباشید. تشکر زیاد. سلامت باشید. برای دعوتتون. مینادار هستیم. دوستان با عزیز پلیس بمانید.